Шаронар Mercedes GLE Coupe 2021 навум поколение нав пеш ML Mercedes буд ва гирифтан GLE кардан уна 400 и купе қафош хеле оз нишон медам. Конкуренти X6 съёмка кардам, гуфтам ина Mercedes съёмка мекунам, гуфтам ин ҳама омадам ваъда ман кардам, хай ки чизе бошам шуд, зато ина Mercedes чахидаш. Короче, мошин салон да Mercedes натури равни нест ташавбара. Ина мошинча ай 5 миллион то 13 миллион амера ташавбара чиз. Мақсад у AMG версия и AMG пакет 6 миллион агар хато накунам. Объемаш 330 лошадка. Поручень кардам. Ҳама чи дора мошин космосай. Пас Мерседес ака пас дастан ина натури пас додан. Ина. Мо Audi рам дабден чи хеле буд. BMW шам мо ҳамаш оташ обара 15 миллионаш ҳам будро. Ҳам дард надора дора чи фарқ ҳамаш тема. Ина рули нава инҷа ҳама сен ина ҳама сенсора. Боз бегирон шава. Mercedes Benz. Ам давр таки Mercedes. Тебе понятно? Ага, мне понятно. Так, запускаем. Навигация, радио, сенсор, ҳама чи, автомобил, мошини хеле мешина мехеза агар дарак дошта бошед. Короче, мошин комфорт, ина подсветкара, бинед подсветка салони любой навъ подсветкара дора. Колонка Бурмистер, яке колонка беҳтарин, яке колонка беҳтарин Wilson-аю, иём беҳтарин. Так, комфорт, функция доступна, пожалуйста. Так, подсветка салон. Не, любой свет ҳам биям гирон мешава. Ништягай, скорость ҳаминҷа дай. Джойстик, сенсор, тачпад, MBUX система яке беҳтарин нами. Дар инҷа любой чи мемонӣ, дар инҷа любой чизи форта мемонӣ, дар ва навигатсия, ту телефон, Apple CarPlay мегам, Samsung Pay, Android CarPlay, туда-сюда, ҳама тарафа, ҳама чи дора мошин, космос давочи албатта дора. Массаж сидений, туда-сюда, ҳама чи просто мегири, хонаи диимат меша, пар накун, нархам ранги як хонаи диима, USB Type-C, исусу. И чи ай? Янаму ароматизатора форота мекунам. Так, режим спорт, ҳама исусу комфорт, комфорт, ҳама чи задний сиденьёра нишон те чиқадар. Аки купе версия кама как майдатар меша, чем ранги X6 ино исусу. Неки мошинча деунай. Внешкаш ҳама партои мекунем, съёмка мекунем. Мошин сирхай на сафедаш аст айдина. Любой режими сидени, память сидени, ҳама тарафа. Хай мошин современный бояд любой чи боша. Она уҷа мери 9 миллион снимать мекунӣ, а? Она им друг. 9 миллион снимать мекунӣ, меоем. Не, 9 миллион GLS, то есть. Инам хози ешкара съёмка мекунем, е купера съёмка мекунем барои салонашона ба BMW восьмёрка сравнить кардан, барои ки е купе, о, S купе, S купе, то есть гуфтам, яъне S класса купеш. Яъне дидара, то есть дидара тоҷико дара мегӯянд нахелеш, не дидара мақсад ай пара дидар. S купе конкуренти BMW восьмёрка, Е купе пятёрка да, хай S класс, хай семёрка да, S класс мо дар кор нест, барои ки мо S класса съёмка накарда будем. Ин ҳами қагап кор аз внешка шаҳр съёмка мекунем. Ва ба тамоз бикушам внешка. Багажаш инҷаро меҷиқи тапс буй мешава. Запаска доштай. Бо естественно кнопкара меҷиқи махамша ина внешнеш инамия, инамия ҳама одно и то же. Ина мотораш 6 цилиндр. Ина дар бораш характеристика. Аки хай 6 миллион кум сар мешавад, хато кардам, ин 9 миллиона именно мекунам, барои ки ҳама чи дора раби парог губора би карбонаи пад, ҳама карбонаи нархи як ба ягон приора надошта бошад, бо бизане ки беспроводной доступ, ягон приора бо надошта бошем, бизани ида маҷбури ҳам приората мемонӣ, не бояд қайдга пул мети мери. Ина салони Мерседеста равни нест, бовар ки ҳаст, ка Ролс-Ройс ино, Ролс-Ройс ино. Ина режим хелиам дошта. Ҳамира бисёро ко менамдан, ручной современный да, трип ва лепестки на руле меган, ҳар хел ҳар хел меган. Масалан, ҳами режимша мемонӣ, М дора. БМВ да М. Ин ҳамиҷа хеле скорость мезанем, хеле газа меҷа, хеле скорость мезанем. Автомата да, масалан, хеле ручной, хеле коробка, хеле чӯй дехони надора куҷа. Ин ҳам хагафко рози мерем, як класс аст. Бигиб, шамо намешид. Мо ҳам мегирем, издеш пагал аст, иншоалло. Ини AMG ай, GLE купе AMG. Ин нархш ҳавои космоса. Ира намегум ичи дабураш, просто барое ки барои ира, масалан, 13 14 миллиона барои ира гап задан бояд X6 M съёмка кунем, так что несправедливо мешавад.